салом алейкум, ҳамватанони азиз, номи ман Аюб. Умедворам хуб ҳастед. Видеообращение ман не только группа бисёри экстремистода, назарияти террористии запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, ватани азизи мову шумо. Аммо одамое ки недовольни ҳастанд, яъне кӯрнамак шумо бигӯем хато намекунем, ранги сак ҷакидесанд, остаткаи Нурӣ ва Қувватов завтра соатҳои 18:30 бо вақти Москва мо эфир даем. биё беҳақурат, беғайбат, биё ҳақиқата гап занем. Мардум ҳақиқата мехоҳад. пуст мардум бифаҳма ҳақиқати айну ҳақ. 98% Ҷумҳурии Тоҷикистон и против шумо ҳастанд ва рӯй дида надоранд шуморо ва дар рӯтон туф мекунанд шуморо, барое ки шумо остаткаи Нурии ки имрӯз азобшо ин мардум кашидеста ва группаи бисёри остаткаи Қувватови бесавод, Қувватови чумо, агар мард бошен шумо биёин рӯ парухто мегӯем ку шумо ай мо метарсем. ку мебинем саҳар кӣ метарсад? яваз ҷиду ҳаромо, беватано, шумо беватан ҳастем. кӯрнамако, позорва, чортико, лаънат ба шумо. соатҳои 18:30 будильника бимонед. мразо.